Салом алейкум бародаро. Видеои имрӯзаи мо коротки мешавад. Бисёр намешавем гап намезанем. Тез мефаҳмонем то ки фильтри гидравлик масъаларо чӣ ҳалиш карданд дар кор. Дар видеои пешинам нишон дода будам ай моторни ай солярка фильтра чӣ ҳалиш мекунем. Неки ира ягон бор ба филм нишон додагӣ нестам. Ҳозир нишон метиҳем бародаро. Нигоҳ кунед, аз як чиза нишонтон метам. Ҳами фильтри нав да танашам нишон додагие ки ҳозир бесед дай ҷавонам. Яккама нигоҳ кунем бародаро, чӣ нишон додагие. Гуфтагие ки ҳами сальники аста ку да торош. Ҳамиҷара ҳами гидравлик масъала як ва як дастат мегирива, ама хел мешаки да ми сальник нишон додагие. Диям хайва дастат чанди даст зурут мерасад то сахшидан шавад дастат тош метива. Бас сеюмаш ду дастқати ду бор пилус ду бор як бор ду бор пилус ду бор мегирива ҳарди дастот сахт маҳкам мекунӣ тамом. Ягон ремент ягон чиз қати дар кор неста тоб додан сахт кардан дар корам неста. Ҳозир нишон метам бародаро. Чихеле ки нигоҳ кунед ира уже мо ҳуй кардем чихе дарози калонай и бо дигарай. Ҳозир ҷоша я хушу нишон тутиём бародаро. нигоҳ кунед бародаро. Камтар вармен вақте ки ҳуй кунӣ шиди ина чихеле мо нишон то дода будам и тоҷикӣ кардия. Мо тоҷикӣ мекунем корбор мо. Барои ҳами бародаро ҳамда уже штикшкаи слабишкаи мемониш ки масла рехта нагира баъд меори тиёраву чизаву сразу маҳкамаш мекунӣ. Ина бародарони азиз фильтр масла куҷое да пирсидан ки гидравлика чихеле масла мерези ина танаи ҳамира нигоҳ кунед. Бигӯем ки хай пешва мо кор мекардем ягон да ҷои да дига организация ягон ҷода кор мекардем гу ҳами хе GCB буд ё ки Caterpillar ё ки чихеле каматсо чихеле буд набуд 32 бигӯем ки маркаи 32ша мерехтем. барои ҳами бисёр ҷода саволтон метаванд ки гидравлика чихеле масла мерези. бародаро ҳами як ширикта тар мекунӣ ҳами хел камтар ҳамира чӣ мекунӣ ҳами масли гидравлик мешакиш. барои ҳини тоб додан мумкин сальникта ҳами сальника тоб метӣ да уҷа да оҳан меҷиқаша вақти тоб додан мумкин ҳамира бикана. ҳами хел бо да танашам бародаро нишон додагия ҳеҷ чизе барои фоида ки ҳами хел нишон додагиам барои залал боша ё охир чиза нишон наметиҳам. ҳами хел ба фикри худам ҳами вақте қоқай нигоҳ кунед ҳами алимента дарунаш чихеле аста ки даста даже қариб мебирад. нигоҳ кунед мумкин дар онҷа вақти мони тобти мумкин сальника бикана ё ки чикореш кунад. барои ҳами чизе ҳамё гуфтагиан ҳама хел мекунӣ ё ки агар савод ки намедоштан хеле чиза ихтироъ намекардан. барои ҳами бародарои ҳамида хушрӯтараш мерезем тамом. ҳама хел чиза тиёра ки кай меори ина ҷода мемонӣ монде перчатки ма куҷо шудам ҳозир бисам ҳаҷада бисани хайрат ягон қадамот хид накунед перчаткиам давят наздам кофтаесам перчатки ҳами хел бародаро ҳами так да даромадӣ уже масла кардагӣ тайёрай резка ҳуй мекунӣ гидравлика просто бисёр мерезад агар успед накунӣ ҳозир камтар шикш кунӣ уже рехтана сар мекунад. ҳами хел бародарон ҳозир ира мемонам бо иншоаллоҳ видео мекунам нишонтон метавам. бародаро ина фильтра алиш кардем ҳуй кардем ина фильтр дамосо партофтем неки тестари кора кан дар кор ранги худам мисолан жуда камера кан дар кор нестак мегири усн дангал мекунӣ ира пашти ранги да дига ҷо дига видео да нишон додагем ҷаша тоза мекунам ва тряпка и тоза кардан дар кор нестак. хай хел тоза кунӣ бо бинам фильтр алиш кунӣ та кайф мекунам. мегани ба филми трактора худаш ихтироъ кардгиай. барои ҳами ҳамира бо тоза кунед аммо вехто ягон кас боша ягон механик агар дошта бошем бинен бина кайф мекунам мега ҳама чиза дига боварат мекунам.
ҳамин бародаро тамом филтри калон озӣ мемонем дидисайра бардоштан дар кор ки 2 кило чун озӣ сахтш кунам бо видео мекунам нишонтон метавам бародаро ина уже сахт шед камтар ду бор ва даста сахт тобиш мети ва ҳарди дастот неки як совети метавам ки ин филтр дар як ҷое аст ки ҳамин хеле аст ки дар участкаҳое кор мекунен арматур ҳама чиз аста просто ай ҳама дар хубаш ва ремень як назаш тоб додан дар кор ё ки кадумет машқиен ва он даста тобте басай ҳамин дастам тоб метавам чизе ки дастам тобтам бо дастам ҳуйкаш дига наметавонам барои ҳамин кадумет ки уже худат боварӣ надорен ӯ ременте ҳастак барои ҳуй кардан филтра ҳамон қатӣ тобуштен сахташам кунен ҳеҷ кор намекунад ва дастам ҳеҷ кор намекунад и ягон намеғалта вообще где-то чанд сантиметр резба дорад ҳамин хел бародарон ина нагӯем ки наметонем касе пурсед ки чӣ хел филтра алиш мекунӣ бугӯ алиш кардагиам ай трактора пешва кор кардагиам филтр гидравликани алиш кардагиам барои ҳамон нагед ки наметонам вообще ягон кора нагед ки наметонам барои ҳамин ҳама вақт бигӯен метонем видеоро тамошо кун куҷое рафтӣ бугӯ метонам ягон ҷой қини надорад барои ҳамин ягон кадумта маҷбур намекунам дурӯғ бигӯен не дар ин ҷаҳка ҳамин хел гуфтан дар кор метонӣ конечно дидӣ ҳамин видеоро дидӣ значит метонӣ барои ҳамин худованд нигаҳдорту бошад дар паноҳи Аллоҳ